бо баробари гармшавии ҳаво бисёри нафарон аз офтоб задан ва дуғ пайдо кардани рӯй шикоят мекунанд ва он дуғҳоро бо ҳар гуна роҳҳо худмуолиҷа мекунанд ё тамоман аз хона ба берун набаромада ҳар гуна малҳамҳои рӯйро истифода мебаранд. Косметолог Шаҳло Ҳамидова мегӯяд, ки рӯйро худмуолиҷа кардан мумкин нест ва аз хона баромадан лозим аст, зеро пӯсти инсон бояд аз нурҳои офтоб ба худ нерӯ гирад, вале пеш аз хона баромадан ҳатман малҳами зидди офтобро ба пӯсти рӯй ва дастон бояд собид, зеро он малҳам аз офтобзанӣ пӯстро ҳимоя мекунад. Рӯй доғзир мекунад. Асосан якум сабабаш ин пушти офтоб. То есть одамо креми зидди oftobi намемолад, за счет этого кӯчу мебирад, мелатонин выработкаш изофа мешуду, а таки пӯст дуғ пайдо мешад. Дуюм сабабаш это гормональные изменения. Это, возможно, беременность, кормление и плюс подростковый возраст. И климактерический возраст, когда уже занако 40-45 мебирон, мумкин ҳамун вақт бем дуғ пайдо шудаш мумкин. Вели вақт мебинӣ, даже любой салон бодоред, ришташ боли столба меистад. То есть на ягон пакет кади руст, на стерилизация кади, то есть ветоза кади намешад. Ва рӯзи дароз меистад, чангу тӯпаланга ҷамъ мекунад. И ҳамун чиз кади бо дальше ришта кади тоза мекунад. Рӯҳашона занакома. интихоби малҳам бисёр муҳим аст, зеро на ҳама пӯсти инсон якхела мебошад. Бояд қайд намуд, ки малҳамро ба пӯсти тоза собидан лозим аст ва сипас ороишоти косметикиро, он доғҳое, ки дар пӯст ҳастанд, дар фасли баҳор табобат кардан мумкин нест, зеро он доғ бо баробари расидани нури офтоб баланд мешавад. 15-20 минут пеш аз баромаданаш обязательно рӯйашро тонизировать карда, солнцезащитный кремашона молида. После этого уже либосашона мепӯшона, ну чтобы камтар вақт гузарад то баромаданашона. Баъд аз уже 10-15 минути крем молидагишон, баъд бемал уже кӯчу баромада метавонад. И уже ҳамун кремашон афтоб нигоҳ медорад. Бисёри вақт мефурӯшанд кремҳои барои доға нест мекардани. Лекин ягон кас намегӯяд, ки вай крема молидӣ, допустим, вай мумкин молидан зимистон ба. Доғ кади вақте ки мебиён, мо обязательно мегӯем, ки якумаш доғ кади мо фақат зимистон ба кор мекунем. Офтоби баланд ба доғ кади кор кардан умуман мумкин не. И давоми сол ба весь год обязательно солнцезащитная крема. Потому что доғ ин ҳамаха чиз ки сразу намебарад рӯи пӯст ба. То есть солаш кади ҷамъ мешад таги пӯст ба ё, як чиз сабаб мешад, опять же гормоны, ё офтоб, ё стресс, и ҳамун чиз резко рӯи пӯст ба мебарад.